ҳеҷ вақт ёд нагирифтам бад шавам. баъзе одамҳо дар ҳаққам камлутфӣ карданд, бемаърифатӣ карданд, диламро шикастанд. аммо ман лаҳзаҳои хуб ва ҳиссе ки замони канори ҳам сохтем фаромӯш намекунам. ҳурмати он рӯзҳоро ҳамеша нигоҳ медорам. ҷудо аз ин ки зоти як одам ҳеҷ гоҳ иваз намешавад. оне ки зотан хуб аст наметавонад бад бишавад ё бадӣ кунад. ман тавре бузург шудам ки ҳеҷ вақт боиси шикастадилии як одам ё бадтар шудани ҳолаш набошам. фарқе надорад дӯст бошад ё ошно бошад ё бегона бошад ё душман. ман барои ҳама худи воқеӣ будам. хубӣ бубинам чандбаробар хубтар мешавам. бадӣ бубинам бад намешавам. фақат маърифатамро мегузораму бад фосила мегирам. шояд барои хубӣ зотам тавон бештар диҳам. аммо хушҳолам ки баръакси хелеҳо пеши виҷдонам ҳамеша сарам баланд аст.